Салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Имрӯз дар навори мо як намуд печени мраморӣ ва ширинии беҳад болаззатай барои шумо пешкаш мекунам. Рекламаҳоро нагзаронда тамошо кунед, ҳамаш ба фоидаи шумоай. бонувони азиз, ман хостам ки барои шумо кори нағза пешкаш кунам. Кори беҳад машҳур шудагие ки тамоми занои тоҷик кор кардестиянд, шуморо ҳам метонен бикунен. Беҳад кори хубай, кори осонай, коре ки дар хона нишастай ҳамаи чиза ҳози айни ҳол скидка кардагие. Нишаста заказ мекунен, барои худтон харидорӣ кунен танҳо ва бизнеси худтонро оста мекушоен. Шумо ҳам метонен ки ба ҳама орзу ҳавасотон бирасен. духтаро, кори хубай, коре ки дар хона нишаста ҳам вақти худтонро мегузаронен, ҳам корубортонро успед мекунен, ҳам зиқ намешавен. бисёритонам медонам ки дар давлатҳои Россия ҳастен, Узбекистон, Қирғизистон, тамошобинои ма, Қазоқистон, метонен бо ҳамин кор машғул шавен. ба наздики як шинос аз бекориро дар ҳамаи компания Фаберлик регистратсия кард, ҳози кор кардестай. Вай вабше дар ҳамаи ҳаёташ кор кардагӣ набуд. Дар ҳамаи компания ҳамаи Фаберликда хост кор куна. туғриш кардем, регистратсия кард, беҳад барои худша даромад ёфтестай ва кор кардестай. ҳам маош мегирен, аз 7000 сомонӣ маошаш сар мешавад. духтаро, беҳад маошҳои баланд метия агар ки кӯшиш кунен, худтон ҳаракат кунен, ҳамин кора пеш барен. баъд бонус метия, бо аз тарафи наставникотон падаркаҳои беҳтарин барои шумо пешкаш кардагия. кадоме ки фаъол кор мекуна дар группашон ҳам хеле дружнияй, ҳаматон якдигаритонро дастгирӣ мекунен. баъд шумо дар ягон тӯҳфаи беҳтарин ба аз тарафи наставник барои шумо дода мешавад. ҳаракат кунен духтаро, дер накунен, кора пеш барен, регистратсия кунен, номерош дар рӯи экрана ҳатман нависен аз номи ман, ҳамаша хушрӯ карда мефаҳмонатон. ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали ма. имрӯз дӯстони азиз хостам ки барои шумо тарзи тайёр намудани печени мрамор меган, як намуд ширинияй. ширинӣ беҳад болаззатай, барои ҳама ҳами продукташ ҳастай, продуктае ки расходе ки ҳамида мерава хонаи ҳамамонда ҳастай. ба мо лозимай як пиёла равған. фарқ надора ҳами равғанои ҳами алей набори боша, фарқ надора чӣ номе дошта боша мешава. як пачка разрыхлитель, як пачка какао нигоҳ кунем 25 граммай. агар шумо килоаки дошта бошед 25 грамма 2 қошиқ бигирен. баъд шакар дар кораи мода, орд дар кораи орда бо чашм мебинем ҳамагӣ 340 граммай орд. бо мебинем, бо нишон метиям, бо даркор шуд, бо ҳамроҳ мекунам. дар рецепт ҳамқа омадагиай бояд тестамо на он қадар сахти бад шава. 4 дона тухм, иҷода камтарак ма 4 дона намак дар даруни орд ҳамроҳ кардагим. дар ҳамаи рецепт бояд ҳамаи намак боша. дӯстони азиз, бо мо бошен, навора то охиша тамошо кунед, лайка фаромӯш накунед. кадоме ки обуна шудагӣ нест, обуна шавен. подписатсия ба русиш навистагия каналда подписатсия шавен. дастгириро фаромӯш накунед. беҳад печени болаззатай. ин намуд ширинӣ ки ӯз ман тайёр кардестам беҳад болаззат ва дар тамоми шароити хона тайёр карда мешавад. ҳамада метонем бе миксерам тайёр кунем. ман хостам ба миксер кунам, барои чӣ ки миксер қати кор тез мешава. агар ки надоштагиё бисёр мепурсем барои чизе ки бе миксер боша, шумо ба венчик тайёр кунем. венчик қати камтар вақтон мегузара, 5 минут вақт дар корай барои ҳамроҳ мекунен, ҳамаша аралашкунӣ ба лат задан ба венчик мекунен. шакару тухма анамҷа разрыхлители 15 грамма ҳай, як пиёла равғанай аввал меандозем. ба разрыхлителя ма барои чӣ нишон додам ки 15 грамма ҳамаша намеандозам, нимша меандозам, 7-8 граммша меандозам, як қошиқча мешава. иҷа 2 қошиқча дора. баъд як пачка ҳами какао, беҳад какаои нағзай. баъд шумо ҳам мепурсен ки мо чӣ хел какао гирем.
кадоме ки шароит дошта боша аз Тоҷикистон шинос ягон кас омаданӣ боша, акӯ ман Россияро намедонам, Қазоқистонда какаои туркӣ нестай. Ман какаои туркӣ ягон бор ягон ҷуда надидам, наёфтам. Насиб боша ҳоли мағозаи ҳамо кондитерскиро ҳакиём, рафтам бо ҷара навор мекунам, анам хали мағоза дар ҳамаи ҷо бояд боша, харидорӣ кардан метонен, ҳама намуди чизои лозима барои пухтупаза. баъд нишон метим ку какао дора ё не, барое ки ман оҷа як бор какао гирифта будам, какаоаш на он қадар мақбул шуд, як бор туркирам суроғ мекунам ку дошта бошам бо хубай, барое ки ман аз Тоҷикистон заказ кардам, бо ба наздикӣ барои ман какао овардан. Як шинос омад какао овард. Шумо ҳам метонед ки шиносотон боша аз Тоҷикистон заказ кунед, агар ки Россияда боша бо хуб какаои туркӣ ҳамихел сиёҳи хушрӯ мекунад. Иҷода бинем ман тестара сахти бад накардам. Теста ҳамихел камтар мулоимтара ки даста мечаспид. Ва халаденида мемонем 20 дақиқа меиста, теста камтар сахттар мешава, мегирем дар даст дигар намечаспа. Анамихел сахарни пудрада ҳамихел тар карда дар лист мечинем. Ҳамаша бо шакли ҳами гирдак. Ин мраморни печеньяй. Ами сахарни пудрара чанд намуд меша дӯстони азиз. Сахарни пудрае ки ҳози ма мелки майда ями куфтаги хушрӯаю, лекин вақте ки чиз гарм боша тез об мешава. Инам хай сахарни пудрае ёша ма ҳамаша хали ба шакли гирдак карда тайёр мондам. Сахарни пудрада тар карда мондан мегирам. Дар ҳарорати 180 градус мепазем. Дар 10 дақиқа мепаза. Тезда мепаза. Камтар анхе болакошуна ба даст меҷиқем ки хали паҳмтарак шава. Дур-дурак мемонем барое ки дам мекуна я дигарижа часпида шаклша гум накуна. Вақти часпид ба шаклошон ҳар хел мебиёяд. дар ҳарорати 180 градус мемонем. Аввал духовкаро пешакӣ меонем духтаро гарм шава, баъд монем мобайнда листа 180 градус куненша. Хушрӯ 10 минута мепаза мегиренша. Анам хел хушрӯак мебиёяд. Духтаро маззашда гап нестай. Тайёр кунен. И хоҳиши худтонай ки рецептуем хел осонак бошаву бо лаззат дар зимистон барои фарзандо, барои нами оилаи худ мо нами хел меҳнат карда заҳмат мекашем. Барои шумои ҳамаш. Камтар наворо дер буромадестай, и камтар чашмам расид, чашмам кадан ки навором дер шидестай, барое ки бисёр подписчиком дар личкам нависта будан дар WhatsApp ки нав апаҷон видеотон тез шидестай, зур шидестай. Бо нами чашмам каданда хайка ҳичи ман меҳнат мекунам барои шумо ки шумо рецептои осона дар рамии зимистон бишинен, тайёр кунен, вақтона бисёр сарф накунен. Тез дак бипазени бишинен, чойкати бихӯрен қати фарзандо. Ҳай иншолло ма ҳаракат кардистам. Меша ки одамизод як хали бенастроени мешава, дилиш намехоҳа ягон кор кардан. Ма последни время ҳам хали шидистам. Бо мехезам ба хотири шумо ҳаракат мекунам ки ягон чизак бипазам. Барое ки кӯдакои ма беҳад нағз мебинанд пухтупаза. Ма барои ҳамо ҳаракат мекунам ки шумо дам нишон тему кӯдако дам бипазам бихӯранд. Тез ки пухтам омӯхта буданд. Нами як ҳафта шуд уқай хали ҳавас нест дига. Ҳавасе ки ранге ки дилмонда шудам, зиқ шудам чӣ хеле ки ҳам хали духтаро хай иншолло ки бо нағз шудистам. Инаи фасонои курта бо хоҳиши нами подписчикои азизи мае ки фасонои курта бо партоен мега. Анама барои шумо ина бинед чӣ хел меҳнатҳои арзанда дора. И дастои арӯсак вай кардай. Анам хел украшениёро кардистай. Духтои модарҷонай. Дастошон дарда набина. Арӯсакам меҳнат кардистай. Нами хел ба ҳавас украшени кардистай. Арӯсаки мо ҳама кора ҳай. Духтаро ина бинен и фасонои навинкай бисёр куртои арӯсияй. Ями сангош бисёрай куртои арӯсияй. Арӯсои ҳозирара бинен чанд курта мекунанд. ҳозир аднатони мо дошта, як аднатони 5-та, 6-та, 4-та ҳар хела свеча мекунанд. Баъд хушрӯвай хали арӯсида мепӯшанд. Инами намудо ҳама велюрои арӯсиянд. Ҳай фасоношам арӯсияй.
И бо хоҳиши ҳамун клиента чизе ки хост мо ҳамуро мекунем. Касби пешинамон хай ҳозираш да ман нестем, ман намекунам, ама бошу ман ҳатман ёрдам мекунам. Фасонои новинка барои шумо ки нами чанд бор шуд хоҳиш кардиста будед, ина барои шумо навор кардан, роӣ кардан, шумо тамошо кунед. Ҳамаш ручное бисёр духтаро фасонои зебанда ба ҳамиат натоне. бо мо бошен дӯстони азизи ман, ҳамеша анхе дастгирӣ мекунен. Иншоалло марам анхе ҳаракат карда барои шумо мехезам навор мекунам. То наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошен. Худованд ҳамеша нигаҳбони ҳамаи шумо бошад, дар куҷое набошед. Худованд нигаҳбонтон бошад.